Ассалому алайкум, шумо грежаи миён доред? ин видео барои шумо мебошад. Дар вақти грежаи миён он корҳое ки ман ба шумо нишон медиҳам, ана ҳамин корҳоро кардан мумкин нест. ин нагрузкаҳо грежаи шуморо бисёр мекунад. Кадом корҳо? Як, тарози калонро бардоштан мумкин нест. кӯдакро ин фарзандатон мешармед, набератон мешармед, ягон хеш наздикатон мешармед, бардоштан мумкин нест. дар вақти грижа ин хел кардан бисёр хам шудан мумкин нест. дар вақти грижа шишта дар муддати мисол 10-15-20 минут кор кардан мумкин нест. алаф тоза кардан мумкин нест. дар вақти грижа дар мисол як ҷо дар муддати зиёд 1 соат 2 соат шиштан мумкин нест. дар бораи хамшавӣ, дӯстони азиз, агар хамшавӣ ин хел бошад, ин қадар зиён намекунад, зеро нагрузка бар пойҳо фармода истода аст. лекин нагрузкаро шумо намехел карда рост кунед, ин ба грежаи шумо зиён мекунад. агар шумо ё ин ки наздикони шумо аз грежа азоб кашида истода бошед, ба клиникаи мо муроҷиат кунед. ман врач, асабшунос, психолог, мануальный терапевт дар клиникаи зулайҳои шаҳри Саравшан кор мекунам. раҳмат.